аз рӯи иттилои кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гараждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуруъ аз 26 то 29 декабр дар қисми зиёди ҷумҳурӣ паст гардидани ҳарорати ҳаво ва боридани борону барф дар назар аст. давоми ин се шабона рӯз ҳарорати ҳаво яку якбора сард гардида дар баъзе минтақаҳои гуногуни мамлакат аз 5 то 12 дараҷа хунукӣ пешгӯӣ карда мешавад. дар ин маврид кумитаи мазкур аз шаҳрвандон ва ронандагони нақлиётҳои ҷамъиятиву боркашонӣ хоҳиш менамояд ки ҳангоми баромадан ба сафар аз эҳтиёт кор гиранд, аз ҷумла оилаҳое ки дар минтақаҳои кӯҳӣ зиндагонӣ мекунанду дар рӯзҳои сард аз ангишт истифода мебаранд эҳтиёткор бошанд. طبق معلومات агентии обу ҳавошиносии кишвар дар ду се рӯзи охир дар ҳудуди мамлакат ҳавои ноустувори сербориш пешгӯӣ карда шудааст, яъне дар водиҳо боришоти борон ки ба барфи тар мубаддал мегардад ва дар баландиҳои зиёда аз 1200 метр ба барфи пуршиддат мубаддал мегардад ва бояд зикр намуд ки боришоти пуршиддат ва аз он ҷумла дар ҳангоми шабона рӯз пастшавии ҳарорати ҳаво махсусан дар ноҳияҳои доманакӯҳ ва кӯҳсор ба рух додани баъзе аз ҳодисаҳои табиӣ аз қабили лағжиши тарма, аз он ҷумла лағжиши сангрезиш ҳам низ аз эҳтимол дур нест. бинобар ин дар ин робита барои пешгирӣ намудани ин гуна ҳодисаҳо кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар эҳтиромона ба диққати аҳолие ки дар доманакӯҳ ва худи кӯҳсор зиндагӣ мекунанд ва он шахсоне ки дар деҳот зиндагӣ мекунанд мерасонанд ки дар ин рӯзҳо барои чаронаи чорво, ҷамъоварии ҳезум ва дигар корҳои саҳроие ки онҳо мехоҳанд роҳандозӣ кунанд худдорӣ кунанд, чун бори дигар такрор мекунем эҳтимоли рух додани ҳодисаҳои табиӣ хеле баланд аст. ва ғайр аз ин бояд зикр намуд ки дар ин рӯзҳо ки ҳарорати ҳаво паст мешавад, албатта эҳтиёҷоти аҳолӣ барои гарм намудани хонаҳои истиқоматии худ хеле баланд мегардад ва барои пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор ки омори рӯзҳои охир мутаассифона онро нишон дод карда истодааст, бори дигар мо таъкид месозем ки кӯдаконро танҳо нагузоранд. агар бо воситаҳои гармидиҳии барқӣ хонаҳои худро гарм мекунанд, ҳатман бояд ки ноқилҳоро як бори дигар аз зери санҷиш гузаронанд ва ба аҳолие ки дар деҳот зиндагӣ мекунанд ба онҳо муроҷиат карда хоҳиш мекунем ки ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳолатҳои заҳролудшавӣ аз ангишсанг ҳатман бояд ки бухориҳоро ва махсусан ба қубурҳои он диққати ҷиддӣ дод ва албатта диққати асосии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда равона гаштааст дар мавсими зимистон ба ҳолати роҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳо ва бинобар ин ба худи ронандагон муроҷиат карда хоҳиш менамоем ки пеш аз сафар намудан тариқи шоҳроҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳо ҳатман бояд ки воситаҳои нақлиётии худро омода созанд, чун бори дигар такрор мекунем пастшавии ҳарорати ҳаво дар шоҳроҳҳои кӯҳӣ ба яхбандӣ оварда мерасонад. бинобар ин хоҳишмандем ки воситаҳои нақлиётии худро омода созанд, оид ба ҳолати роҳҳо пурсон гарданд ва албатта бояд ки оид ба вазъи боду ҳаво маълумот гирифта баъдан сафари худро таҳрезӣ намоянд ва албатта ҳар як шаҳрванд дар ҳолати рух додани садамаҳои нақлиётӣ ё ин ки ҳодисаҳои табиӣ метавонанд ба кумитаи ҳолатҳои фавқулодда барои имдод ба рақами ягона 112 ё ба қисми навбардории кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба рақами 93 880 28 19 дар тамос бошанд.